ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. мутаассифона имрӯз як хабари нохуш дорем. мураббии шинохтаи рус Абдулманан Нурмагомедов дар синни 58 солагӣ пас аз бемории тӯлонӣ дар беморхона даргузашт. пас аз бемории тӯлонӣ падари қаҳрамони UFC Ҳабиб Нурмагомедов вафот кард, гуфт раиси Чеченистон Рамзан Кадиров. биёед суханиҳоро гӯш мекунем. хабарҳои ғамгин ба ман расиданд, ки Абдулманап Нурмагомедов ин ҷаҳонро тарк кард. ман аз номи тамоми халқи Чечен ба оилаи Абдулманап Нурмагомедов самимона изҳори таsalliya мекунам. ӯ моро тарк кард ва номи нек гузошт. насли сазовор ба воя расонид, навиштааст Рамзан Кадиров дар канали телеграмаш. падари варзишгари доғистонӣ тӯли чанд моҳ бо коронавирус мубориза мебурд. Абдулманап Нурмагомедов ҳанӯз моҳи май ба марзи сирояти коронавирус мубтало гардид. нахуст табобатро дар Доғистон гирифт, аммо пас аз бад шудани аҳволаш ӯро фавран ба яке аз дармонгоҳи шаҳри Москва интиқол доданд, ки ахиран вазъаш вазъин арзёбӣ мешуд. Абдулманап Нурмагомедов 10 декабри соли 1960 дар Ҷумҳурии Автономии Советии Доғистон таваллуд шудааст. вай аз кӯдакӣ бо гӯштани тарзи озод машғул буд ва дар артиш ба тарбияи дзюдо ва самбо сар кардааст. марҳум дорандаи унвони устоди варзиш аз намуди гӯштани озод мебошад. моҳи сентябри соли 2019 Абдулманап Нурмагомедов барои тарбияи шумораи зиёдтарини чемпионии самбои муҳорибавӣ ба китоби рекордҳои Русия дохил карда шуд.